Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳар як нафаре ки ҳама вақт дар бар монед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва ҳама беҳтараш боваримон дорен. Ба дастгирӣ ҳар яктаи шумо бигем ба 100 000 подписчик расидем. Ба ҳаматон миннатдории хидмат баён мекунам. Дар аэропорт омадед ва қарор дорам як каме хабарҳои муҳим бигем, маълумотҳои муҳима мерасонам. Хоб пешай мавзӯра сар кардан, чун ҳамавақта бигем рекламаомон мешавад. И бародара тавсия метам нафарҳои бедокумента айҷои зиндагӣ мекардагӣ мегира мебара граница ва авиакассамон айки ҷой ба ки ҷои билет дар кор мешава. Ҳамин номро дар WhatsApp, карта ҳамаш ба номи хидмат ба дили пир метоне харидорӣ кунед. Хоб аввалан и сурата мемонам, хитом бинен чандин бародарҳои тоҷик роӣ кард ки дар подъездҳошон ҳамихалӣ задагия, яъне ки тафтиши ҳуҷҷат назар ба пештарара сахт шидагия. А дар аэропортҳо боша Домодедово ва Внуково, Жуковский, Шереметьево ҳар чори аэропорта тафтиши ҳуҷҷат ҳастае. Ҳоли баъзеҳо мегӯянд ки воима мекунанд, мардума метарсонанд. Мо чӣ воима мекунем? Чие ки ҳастае бигем маълумот мерасонем. Дар ҳақиқат ҳастае, нафарҳое ки рафтаистиянд мебинанд. Мешава ҳолатҳое ки намепурсанд, вале тафтиши ҳуҷҷат ҳастае. Хоб баъдан видеои пештарара кадом нафаре ки дида буд, гуфтагӣ будам ки нафарҳое ки шаҳрвандии дутарафа дорен. Дар видеои пештарамам гуфта будам, саволҳо бисёртар шид. Хостам як бор дига пурра маълумот битиям. Бигем ки нафарҳое ки шаҳрвандии дутарафа дорен, заграни тоҷикӣ дорен, заграни Россияра надорен, баромадан наметонем. И на фақат мардҳода, занҳодам, кӯдакҳодам ҳамада дахл дора, баромадан наметонем. Фарқият надора. Ай Домодедово, Внуково, Жуковский, Шереметьево намондестиянд баромадан. Айни замон ягон роҳшам намедонем ки бигем ки хай совет битем гуфтиям гапҳо гардондестиянд. Сурата бинен дар пеши рейсҳо мондагиянд. Ҳолате шид ки омадан ҳам айрейс гардондан, ҳам бо штраф кардан. Яъне ки нарушени мақсад амихи қонунӣ қатъӣ мумкин нестае без заграни российский баромадан. Агар заграни Россияра дошта бошем, метонем ба тоҷикӣ ё ки ба российский равем бе ташвиш. А нафарҳое ки билет дорен, заграни российский надорен, хубтараш отменит кунем. Намемонанд. Агар ки мемонданд, мегуфтем бе ташвиш. Дар ҳақиқат ҳам намемонанд. Бигем хубтараш вазурат кунед, проблематон нашавад. Агар ягон роҳ шава, иншаллоҳ дар видеои оянда хабардор мекунем, ё ки дар WhatsApp-монам метонед пурсен. Ҳамин маълумота мехостам расонам. боқӣ паноҳи Аллоҳ дастгирира аёд наброре. Миннатдор марҳамат бошед.